بعد استاد یک چهارم چیز سیمینا байора гуфтем этилиспирт чорум استод эҷа хая камтар вай ҳастай ихтилоф ҳастай ҳами масъалаи тухмай ку тухм тухма ҳами як бигем ҳами як неверующий қати ҳами ҷа як рӯз ҳамсуҳбат шидем ман худам намедонистам вай гуфт ки ҳами тухм вай ҳамун столовида кор мекардем гуфт тухм мехӯрӣ ман гуфтам ман мехӯрам тухм гуфт ин тухм ҳалол ё ҳаром ай гуфт номаълум ай гуфтам тухм ба фикрам ҳалолу ҳаром намешавад баъд як кас буд савол дод имшаб гуфтам абхелӣ гуфтанд ки тухм ҳалолу ҳаром мешавад гуфт ҳо мешавад вай гуфт мақсад гуфт баъзе ҳами ҷода гуфт ҳами хукай ку гуфт устухони хука қатъи ҳамн гӯшташ гуфт майда кардами мурғода медодиен оказывается ҳамин баъд ай рӯзе ки ҳамира фаҳмидум устод ҳами нашуд тухмам эҳтиёт мекунам баъд фаҳмидум ки тухмҳое ҳастай S1 навистагиай S1 навистагиай ҳамира гуфтанд кормуш донай дон метиҳаншон во ҳастай чанд намуди дига S0 S2 меша ана миёш вайда эҳтимол ҳастай ки метиҳанд аки чиз мегӯм ку ихтилоф ҳастай не ки ҳами ай рӯзе ки ин мисол боби иҳола ҳаст дар фиқҳ масалан ба мурғу хурусҳо шариат нест барои онҳо аллоҳ таоло намегӯяд ки эй мурғҳо ва хурусҳо шумо бояд гӯшти хук нахӯред нест ба онҳо фарз кардем масалан дар ягон ҷо гӯшти хук дода шуд ба мурғ масалан вай ба гӯшти ӯ бале масалан баъзе фуқаҳо агар чизҳои ҳаром хӯрад 3 рӯз дар ҷои тоза алаф дода мешавад баъд забҳ карда мешавад гуфтагӣ ҳастанд валекин баъзеҳо мумкин ин аллакай аз ин ба он табдил ёфт мекунад яъне ки мурғое хӯрд айнан ҳамун хук тухм шудагӣ нест яъне ки унҷои чанд марҳалаҳои гузашта баъд тухм мешавад яъне чӣ хеле ки шумоям ишора кардед ин масъала яъне асл тухм ҳалол аст лекин агар мана аз таҷриба дидагӣ бошед мисол тухмҳои ҳама бемазза тухмҳои мо тухмое ки дар бозорам барои чӣ барои он ки мурғ хуну пуну хеле чизаи арзони бепула дода тухмкунонда мебуроранд ва агар худатон ҳамон мурғатон хонатонанда бошад дони тоза дода агар аз вай мурғ тухм гириду баъд хӯрда бинеду баъд ба тухми бозор қиёс кунед баъд маъзи тухма мефаҳмед баъд мефаҳмед ки чӣ қадар фарқаш калон маҷбур мешед дигар як ҳамин пулдори Россияям 2 гектар замина гирифтааст ҳамин 2 гектар замин барои худаш алоҳида ҳамин меваю сабзавотҳо кошта мешавад ҳатто ширам говаш ҳамон замин мехӯрад шири ҳамон гова мехӯрад гӯспандо мечарад гӯшти ҳамона мехӯрад яъне барои худаш мутлақо аз бозор намехаридааст то ин ки 100% мутмаин бошад ки чизи фоиданок оно барои шариат шуда не барои ҷисмошон шуда барои умри дароз дидан барои аъзоҳошон бисёр хидмат кардану зарар надидан чизҳои натуралне истифода мебаранд бинед охир ҳамаш омда оиликаш нест зиндагиш иқа зур не лекин сухофрукти мехарад ҳар моҳ чуа чунки фоидаш охир шумо фақат пулкуния медонед бале